рӯзи гузашта кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри Турсунзода оиди пешгирии сарзадани ҳодисаи сӯхтор дар якчанд корхонаву ташкилот, идораву муассисаҳо ва нонпасхонаҳо санҷиш гузаронданд. Дар рафти санҷиш нисбати Нуров Мансур ва Усмонов Иззатулло протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба маблағи 500 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. Номбаршудагон бо спиралҳои худсохте ки қувваи барқро зиёд мегирад ба нонпазӣ машғул буданд. доираи санҷиши имрӯза корманди хадамоти оташнишонии шаҳри Турсунзода Сафарали Мардонов таъссуроташро чунин баён намуд. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи саривақт омода намудани соҳаи иқтисодӣ ва иҷтимоии ҷумҳурӣ барои фаъолият мунтазам саломбахш намудани қувваи барқ дар давраи зимистонгузаронии солҳои 2017 рейдҳои муштарак гузаронида шуд. дар ҷамоатҳои Регар, ҷамоатҳои даҳсолагӣ, ҷамоати деҳоти Пахтабод, Навобод баҳри пешгирии сӯхтор фаҳмондӣ ва дастурҳо дода шуд. инчунин дар рафти гузарондани рейдҳои муштарак қоидаҳои бехатари аз сӯхтор вайрон намуда протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. имрӯз як гурӯҳи корӣ оиди бехатарӣ аз сӯхтор барои сарфакории қувваи барқ гузаронда шуд. дар новоихонаҳои шаҳри Турсунзода, ошхонаҳои шаҳри Турсунзода муассисаҳо гузаронда шуд. бо мақсади пешгирии ҳаводиси сӯхтор кормандони хадамоти оташнишонӣ дар корхонаву ташкилот, хонаҳои истиқоматӣ ва ҷамоатҳои деҳот чунин санҷишҳоро доир месозанд, то ки мардум дар самти истифодаи оқилонаи нерӯи барқ беэътиноӣ накарда асбобҳои худсохти замонавиро истифода насозанд ва барои пешгирии сарзадани ҳодисаи сӯхтор самгузор бошанд. Собирҷон Саидов, Зафар Асанов барои барномаи иттилоотии Хабар.